тамошобинони азиз, дар инҷа анам хе бархтни омада новинкаҳо. Ман мехоҳам шумода нишон диҳам. Королевский бархт нест, неки хушрӯвай, качестваш фасон. Ино новинкаи имсола 170 сомонӣ. Озиҷа чанд новинка омадагай. Инам иноям новинка 170 сомон бархта. Ино беям хеле парпаракай июш. Санг доран, шумода нишон метам. Ду намудай иҷада. Ина я намудашам хе болошам хе санг меоя. Ина рангош 170 сомонӣ. Ина сирхшам хушрӯвай, ина и рангшам хушрӯвай. Ина марҳамат бинед. Ина намудо гул доран болош. Ина инош бошад хе баргакай болошам хе ҳама ҷошда. Материала. Ина шарфа. Озибо як намуди дигаш аста. Ушам нишон метим. Ушам бинед. Ушам ҳамин нархай. Ҳамино ҳамаш 170 сомонай донада. Хулас беҳад хушрӯ. Новинкои ҳозира. Аҷоибот фасон. Анаи дигар намудош. Иям аму бархтай материалаш. Ино инахе вайошон. Лавошон ам хе бридаги диде. Ам хеле ай. И тарафш болош боша. Ам хе ряди нигин дора. Нигинои тоза Сваровски. 170 сомон. Ина бо дигар рангаш ҳастай. Бардови дора, сиёҳ дора. Хулас беҳад хушрӯ, зард доштай бо рангои фасон. Тамошобинони азиз, иҷада румолошам ҳастай. Румолоям бархто ҳастай. 170 сомон. Ина ҳозима рангоша шумода нишон метиҳам. Бисёр рангакои хушрӯ дора. И дар асл кабути баланди хушрӯвай. Дар видео камакак ростига берангтарак омадастай. Вале кабуташ хушрӯвай, баландай. Ина румолора бинед. Ина и рангошай. Нами 170 сомонҳо. Бисёр хушрӯ. Бори навай и. Секунҷан румоло. Бархат. Ана бад дидед, ана сиёҳаш ҳастай. Ана бо сераш ҳастай. Савз сиёҳ сери. Ина мино ҳамаш рангои ами румолоям. Ина ба ина набридагиёш бо ҳаст. Набридагиёшам ҳамин нархай. Нигинош аҷоиб хушрӯ омадастай видеода. На, диде? Аҷоибот. Баъд ана ино ҳастай. Иноям ҳамин нарх. Инам ҳам хеле ваяй. Билурияй да. 170 сомон. Хулас инам ино ҳамаш новинкаян. Кадомеш ки дар кор шавад, чи румолош, чи шарфуш нависед, мо доставка дорем.